дастаҳои рамзии Тоҷикистон ва Эрон иборат аз ситораҳо, шахсиятҳои шинохтаи фарҳанг, синамо, сайёҳӣ ва блогерони машҳур бозии дӯстона доир карданд. Ин вохӯрӣ бахшида ба Рӯзи ҷаҳонии футбол рӯи даст гирифта шуда дар фазои тантанавӣ, шодию сурур ва дӯстию рафоқати ду кишвари ҳамзабон ҷараён гирифт. Мақсаду ҳадафи ташкили ин бозиро масъулин барқарор намудани дӯстию рафоқат миёни ҳунармандони ду кишвар, ҷалб намудани онҳо ба варзиш ва сазовор ҷашн гирифтани Рӯзи ҷаҳонии футбол маънӣ дод карданд. البته این با مقصد جهانی گشتن روز فوتبال که با پیشنهاد به واسطه پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان جهانی گشت عملی گشته ایستاد است و البته این برای مستحکم کردن روابط دوستی و اینکه رشد فوتبال در جمهوری تاجیکستان زمینه میگذارد. мухлисони зиёд ҳам барои тамошо ва ширкат дар чунин рақобати шавқовару хотирмонд ҷамъ омаданд. бахусус меҳмонон аз ҷумҳурии исломии Эрон бо шӯру шавқ аз дастаи худ дастгирӣ мекарданд. ҷараёни нерӯсанҷӣ ҳам тезу тун гузашта билохира ба фоидаи меҳмонон ба анҷом расид. بازی بسیار عالی. بازیکن بهترین من یعنی فن خودم بیژن مهدوی است و آقا ایمان گل، ولی اینکه همه هوادارا عالی 20 پیش رفتن منم قبول دارم. هدف از این بازی ها قطعا قشنگیش به زیبایی این پرچم هاست که کنار هم گذاشته شده و ملت هایی که کنار هم قرار میگیرن. این توپ و فوتبال ما همیشه از بچگی گفتیم از کودکی بهانه دوستی و با هم بودنه. حالا کی گل بزنه کی گل نزنه خیلی مهم نیست، مهم اینه که ما بتونیم روابط دوستانه تا یادگار بزرگان خودمون رو جشن بگیریم. ҳамзамон нишасти хабарӣ ҳам ба ифтихори ин дидори дӯстона ташкил карда шуд ки дар он сармураббии дастаи рамзии Тоҷикистон, собиқ сармураббии тими миллии кишвар Петр Сегерт ва намояндагони дастаи рамзии Эрон ширкат карда ба суолҳои хабарнигорон ҷавоб гуфтанд. бозии дӯстонаи дастаҳои ҳунармандони Тоҷикистону Эрон имкониятест барои таҳкими равобити фарҳангӣ ва варзишӣ байни ин ду кишвар. бозӣ имкон дод ки дар он ҳунармандони ҳарду кишвар дар муҳити дӯстона рақобат кунанд, шодӣ намоянд, як лаҳзаи ҳаёташонро хурсандона якҷоя сипарӣ намоянд. миннатдории худро ба ҷониби Тоҷикистон баён менамоям ки дар рӯзҳои таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол маро ба Тоҷикистон ки хонаи дуюмам аст даъват намуданд. иброз намуд Петр Сегер. дар фарҷом иттилоъ дода шуд ки чунин бозиҳо ба ҳукми анъана даромада ҳамакнун аз ҷониби масъулин барои ташкили як дастаи қавии ҳунармандони футболбози тоҷик ҳам чораҳо амалӣ мегарданд.